салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. ҳарчанд ке дер шуд, вале дар мавриди бурди Барселона ҳарф назанем, нилунори дӯстдорони тоҷик моро мекушанд. Барса бо имкониятҳои голӣ ба миён оварда ки 374 XG-ро ташкил медиҳад, натиҷаи беҳтарин дар Лигаи Чемпионҳо нишон дод. Мастеркласси сегонаи ҳамлакунанда ки дигар бозингарони даста маҳз онҳоро дастгирӣ мекунанд, тамоман ба дастаи олмонӣ шанс надоданд. Ламин Ямал Рами Бенсебаиниро несту нобуд кард. Рафиня Ҷулиан Руерсонро пора кард. Эмре Ҷан ва Валдемар Антон Роберт Левандовскиро боздошта натавонистанд. нақшаҳои Нико Ковач айнан муқобили худи Боруссия Дортмунд буд. саропо иштибоҳ дар хатти дифоъ ва аз хатти ҳамла ягон фурсати таърифӣ дида нашуд. Рафиня голи Кубарсиро дуздид. Левандовски 2 гол зад ва Ламин Ямал ба хотири рӯҳу арвоҳо дар охир як голи футзалӣ бо нуги по ҳамроҳ кард. акнун Рафиня аз рӯи шумораи голҳо дар ин мусобиқа дар як мавсим ба Месси баробар шуд ва ба рекорди таърихии Роналду наздик аст. ҳатто пеш аз бозӣ мо қайд карда будем ки Рафиня дар мусобиқа бо бузургон ҳамроҳ мешавад. ин голи 12-уми Рафиня дар ин мавсими Лигаи Чемпионҳо аст. дар 11 бозӣ ӯ то ҳол аз рекорди мавсими 2013-14 Криштиану Роналду 5 гол кам аст. Рафиня дар доираи формати нав боз 2 бозии дигар дорад. Левандовски дар ҳамон 11 бозӣ 11 гол задааст. дар маҷмӯъ бо назардошти асистҳо бразилиягӣ аллакай 19 амали муассир дорад. танҳо Лионел Месси дар мавсими 2011-12 14 ҷамъи 5 хол дошт ва танҳо Левандовски дар мавсими 2019-20 бо 15 ҷамъи 6 хол ва Криштиану Роналду бо 20 ва 22 гол баробар шуд. натиҷаи беҳтарини 17 ҷамъи 5 Криштиану дар Лигаи Чемпионҳои 2013-14 ин маънои онро дорад ки Рафиня барои баробар кардани рекорди португалӣ ба 3 гол ё ассист эҳтиёҷ дорад. рекорди голҳо дар Лигаи Чемпионҳо дар як мавсим низ миёни бозингарони таърихи Барселона наздик аст. Месси дар мавсими 2011-12 дар Лигаи Чемпионҳо 14 гол зада буд. барои ноил шудан ба ин Рафиня бояд 3 голи дигар занад. бо назардошти он ки Барса дар мубориза барои ҳама ҷомҳо ва ҳатто ба квадрупл наздик аст, сабабҳо барои суҳбат дар бораи тӯби тиллоӣ бештар мешаванд. хулас имсол Барселона ягона дастаи устувор дар Аврупо аст ки имкони 100% ба даст овардани ҷомҳои чемпиониро дорад. мухлисони Реал бояд аз ин чиз озурда набошанд, чун таи 10 соли охир гигемонияи Реал Мадрид ба Барселона бар ин дастаҳо имкон намедод ки ба гирифтани ҷомҳо соҳиб шаванд. имсол акнун ҳаққу ҳалоли Барса аст. монад акнун орзуҳошон амалӣ шавад. дар ниҳоят нофаҳмии Ливерпул бо Муҳаммад Салоҳ хотима ёфт. имрӯз тамоми расонаҳои хабарӣ тамдиди шартномаи Салоҳро бо дастаи Ливерпул интишор намуданд. Муҳаммад Салоҳ ин сол беҳтарин мавсими футболии худро паси сар мекард ва яке аз номзадҳои асосӣ барои ба даст овардани тӯби тиллоии франсфутбол буд. аммо билохира тамоми нақшаҳои ӯро дастаи ПСЖ дар марҳилаи яккашниҳоии Лигаи Чемпионҳо вайрон кард. ҳоло дар рӯйхати нишонзанҳои Премер-лигаи Англия бо 27 гол пешсаф аст ва дастаи ӯ бо фосилаи зиёда аз 10 хол дар мавқеи аввали ҷадвали Премер-лигаи Англия ҷойгир шудааст. чанде пеш хабару овозаҳо дар мавриди тарк кардани Ливерпул дар нисбати Салоҳ зиёд буд ва тими Мерсисайдӣ ҳам то ин ҷониб ба футболбоз шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод намекард. акнун ҳамаи гапу калончаҳо ба этмом расиданд ва Салоҳ бо дастаи Ливерпул шартномаи 2 сола ба имзо расонид. мегӯянд ин хоҳиши шахсан худи Арне Слот буд ки нақшаҳои худро атрофи Муҳаммад Салоҳ бояд бисозад. гапи Стивен Ҷеррард мешавад. мурдаи Салоҳро аз Энфилд набароранд, зиндааш баромаданӣ нест. 2 рӯзи охир рӯзҳои шартномабандии легендаҳои футбол будааст. як хабари на он қадар хуш барои Ҷорҷино Родригес ва хабари хуш ба мухлисони дастаи Ал-Насри Арабистони Саудӣ. бошгоҳи шаҳри Ҷидда ба Криштиану Роналду барои 2 соли дигар шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод кард. мегӯянд бо ҳунарнамоии олии футболбози португалӣ раҳбарияти бошгоҳи арабӣ муҳаббати хоса доранд ва боварӣ доранд ки новобаста аз синни сол ӯ метавонад 2 соли дигар ба дастаи онҳо кӯмак намояд. шартномаи пешниҳодшуда то соли 2027 эътибор хоҳад дошт ки Роналду он вақт 42 сола хоҳад шуд. ҳоло футболбози португалӣ дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Арабистони Саудӣ бо 21 гол дар мавқеи аввал аст. Криштиану ба пешниҳоди арабҳо зид нест. ҳарчанд ҳолу ҳаво ва фазои мамлакати Арабистон ба Ҷорҷино Родригес хонуми ситораи футбол
писанд нест. сармураббии дастаи реал мадрид карло анчелоти пас аз бохти шогирдонаш дар марҳилаи чоракниҳоии лигаи чемпионҳо муқобили арсенал ки 3-0 хотима ёфт оиди бозии ҷавобӣ иброз кард. бозии ҷавобӣ барои мо мушкил хоҳад буд. мо бояд акнун бештар болои худ кор кунем ва фидокорӣ дар ин бозӣ лозим аст. мо бояд ҳама якҷоя амал кунем то муваффақ гардем. мо ин корро пеш аз ин борҳо карда будем ва ҳоло боз ҳам мекунем. ин осон нест, аммо шумо бояд аз аввал то дақиқаҳои охирин кӯшиш кунед. чунин ба назар мерасад ки пас аз бозӣ бо арсенал имкониятамон камтар аст. аммо дар футбол ҳама чиз рӯй дода метавонад. аз суханони карло анчелоти нашрияи AS иқтибос овардааст. ёдовар мешавад ки бозии ҷавобии марҳилаи чоракниҳоии лигаи чемпионҳо миёни дастаҳои реал мадрид ва арсенал рӯзи 17 апрел дар шаҳри мадриди испания доир мешавад. бовар кунед, агар ягон дастаи дигар мебуд, ман бо кафолат гуфта метавонистам ки камбек кардан наметавонад. аммо вақте гап сари реал меравад, чизе гуфта намешавад. ман аз гапи худ ки ба гузариши реал 10% дода будам баргаштам. ба камбек 50-50 бовар дорам. жозе Мourinho ба Томас Мюллери дастон чашм ало кард. чӣ хел? бозингари дастони Бавария Томас Мюллер ки чанде пеш эълон карда буд ки охири мавсим дастаи мюнхениро тарк мекунад, ба рӯйхати трансферии дастаи Фенербахче ҷой гирифтааст. Томас Мюллер дар бозӣ муқобили Интер голи ягонаи тими Баварияро ба ҳадаф расонид. аз ин рӯ Мourinho ҳоло ҳам ба устувории футболбози олмонӣ боварӣ дорад ва мехоҳад ин тобистон футболбози мазкурро ба дастаи Фенербахче биёрад. ҳоло дар Туркия масъалаи ҷалб кардани футболбоз дар дафтари дастаи мазкур муҳокима мешавад. то ҳол расман дастаи Жозе ба футболбоз пешниҳоди ҳамкорӣ накардааст, вале дар сурати пешниҳод атрофиёни Мюллер гуфтанд ки футболбоз ба он зид нест. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.